Салом алейкум, подписчики канала Пулкоркни Бобоги. Имрӯз ма шумо тарзи пулкоркниро через бот дар Telegram нишон медиҳам. Инҷа шумо чӣ кор мекунед? Через Telegram кор мекунед. Яъне силкаи анами сайт, яъне номаш Сармоя TG ботай, номи бот. Силкаш дар закреплении комментария ҳами видео ва дар описании ҳами видео мондагӣ медроед. Ва силка промои анамиҷатон меора. Инҷа нигоҳ кунед чӣ то умеет бот. Здравствуйте, покупаете персонажи и заработаете. Яъне бародарони азиз, шумо персонаж мехаред, шумода прибыл меора персонажатон. Ози ҳамаша дар видео мебинед. Вақти дромаден старт пахш мекунед. Инҷа нигоҳ кунед, функсия инвеститсия дора, игра дора, обмен, личный кабинет, партнёрӣ. Якум бародарони азиз, мо ба шумо партнёрӣ да чӣ мекунем? Дар бораи яъне реферал мегам. Шумо одам файрод кунед, не дар бот чӣ пахш мекунем партнёрӣ. Нигоҳ кунед бародарони азиз, ина силкаи шумо чӣ дидем? Силкаи шумо бародарони азиз. Ин силкатон ягон масалан ҷуроотон да мепартем, ҷуроотон ина масалан ҷуроотон дромадан ами стар ҷахидан. Регистрация яъне ами дар бот дромадан ба шумо 1 рубл бот мета, яъне барои як одам 1 рубл кор мекунад. Агар ҷуроотон бигем чӣ бигем сум пополнит кардан дар ҳами бот сармоягузорӣ кардан як чӣ харидан 10% аз суми ӯ ба шумо прибыл меяд. 3% дар баланси харидортон, яъне баланси покупок, яъне харидани ягон сармоягузорӣ, 7% диgatон дар баланси вивод, яъне баровардан аз сайт. Ина силкатон мепартен ҷуроотонда медроен регистратсия мекунанд, медроен охир 1 рубл шумо бонус мегиред. Баъд инҷа нигоҳ кунед, инвеститсия медроен, инвеститсия медроен. Анами чизи асосиш инвеститсия бародарони азиз. Магазин пахш мекунем. Инҷа нигоҳ кунед, персонажу ина меояд 9 та персонажа, 9 та персонаж ҳамаш бахча нарх доранд. Ина масалан якум персонажаш 15 рублай, 16 монет ҳар соат меорад. 16 монет. Ана дигим персонажаш 25 рублай, 34 монет ҳар соат меорад. Амхи рафтан мегира бародарони азиз. Ина панҷум персонажаш 250 рублай, 360 монет чӣ меорад? Прибыл меорад. Рафтан мегирем бародарони азиз, харидан гирифтан мегирем. Чӣ ки бисёр хариден шумо прибили шумо зиёд шидан мегира. Ҳар як персонаж шумо метавонед 5 таи бихаред. То 5 тара метавонед бихаред. Ина масалан шумо якумша мехаред, баъд метавонед дуюмша бихаред. Шумо ина дуюмша харидем, баъд метавонед сеюмша бе чӣ харида наметавонед. Масалан шумо риска чорум панҷум харида наметавонед, то ина дуюми якума нахаред. Наҳумша нишон метавонем. Наҳум персонаж бародарони азиз 5000 рублай, 5000 рубл, 6000 монет ҳар соат прибыл меорад. 6000 монет баробари чанд ха мешавад? Ҳамаша нишон метавонем. Хай инам хеле мехарем бародарон. Обмен медроен, инҷа обмен нависондагӣ, обмен медроен. Обмен нигоҳ кунед, 500 монет баробари 1 рублай. Яъне шумо гуфтам ози 5000 рубл, шумо охир наҳум персонажа мехаред, 6000 монет прибыл меорад. 500 монет 1 рублай. Ози мебинем дар як рӯз шумо чӣ қадар кор мекунем. Ай 50000 рубла ози нишон метавонем. Калкулятор дромадем, соат 1 соата 6000 монет кор мекунем. 6000 монет тақсими 500 12 рубл мешавад бародарони азиз. баробар мекунем зарби 24 соат. ҳар соат, ҳар рӯз шумо 300 рубл кор кардан мегиред. бе ягон чи ҳар рӯз вали 300 рубл шумо 288 рубл, ам 300 рубл бародарон. чӣ хеле вақти шумо нигоҳ кунед, обмен карден 50% на харид кардани чӣ мерава, ами персонаж мехарид, 50% барои сум баровардан мерава, 50% барои харидан. баъд инҷа чӣ дора? Бо игри дора, игри да пахш мекунем, сундук пахш мекунем. нигоҳ кунед, 1 рубл то 250 рублай, масалан 100 рублаша пахш мекунем. Инҷа чӣ хел бозӣ мекунем? Инҷа ваш баланс 0 рубл. Ай балансое ки масалан
шумо сум кор кардем дар баланси вивод, яъне баланси барои сум бировардан. Айнаму сум баъд шумо метавонед ай бозӣ кунед. Яъне ина мечиқем 50% чӣ дора? 50% чӣ дора? Яъне мегӯем ки 100 рубл да хобондем, 100 рубл зиёд мешавад. Агар сундук бубурояд ки набурояд. И ҳар хелай. И бозия як хел вақт мебурояд, як хел вақт намебурояд. Личный кабинет пахш мекунем. Хай баланси ме ҳозир 88 рубл барои харидан дора. На инвестиция медорем, ҳозир мехарем. Мишо метон инвестиция магазин. Масалан, нами 15 рублаша купить пахш мекунем. Нигоҳ кунем болода ви успешно проявили персонаж 1. Бо форадон дуюма мехарем, дуюм 25 рубла купить пахш мекунем. Бародарони азиз, ви успешно купили. Инвестиция пахш мекунем бор дига, мои герои медроем. Наинҷа сабрат пахш мекунем. Монетаҳотон ҷамъ шидан мегирад. Сразу ҷамъ кардан мегирем. Инам хеле бародарони азиз, монетаҳоро ҷамъ мекунем, инвестиция медроем, мои героида. Наинҷа сабрат пахш мекунем, монетаҳотон дар баланчитон меравад. Та баланстон обмен медроем. Инҷа нишон метиҳад ки у вас монети обмен 251 монет дора будем. Личный кабинет гуфта медроем. Мои герои пахш мекунем. Инҷа нишон метиҳад шумо чӣ қадар герои дорем. Ман ҳозир нав дута чӣ харидам? Дута персонажи якум харидам. Якта дуюмша харидам бардорам. Личный кабинет. Пополнение, яъне сум чӣ хел дар сайт мепартоем. Дар сайт чӣ хел сум мепартоем, ака пополнить пахш мекунем. Через фарқ надорад через кадом кошелёки, неки бардорам тарзи ҳозир худаш пайр кошелёк қатъи мешавад пополнить кардан. Ма ҳозир пайр кошелёкаш қатъи нишон метиҳам тарзи пополниша, ёки як кор барои шумо осони осон. Шумо инҷа нигоҳ кунед, сар админ тиҷи нависондагӣ бардорони азиз. Манам администратор медроем. Вақти бародарони азиз ҳаминҷа медроем админи анаму чие админи компания аму боти сармоя тиҷия. Вақти шумо сум пополнит кардем, анамида муроҷиат мекунем ба забони русия, тоҷикия фарқ надорад. Муроҷиат мекунем ба кадом кошелёки, ба кадом картаи тоҷикӣ фарқ надорад. Чӣ қадар суми шуморо дар курай дар ҳами админ муроҷиат мекунем. Шуморо чӣ мекунад? Принят мекунад, қайтон гам мезанад тарзи пополнит куниша. Баъд дар баланси ҳамчитон сум мегзаронад. Дар баланси боттон сум мегзаронад, баъд метавонед персонаж бихаред бародарони азиз. Админашда муроҷиат мекунем. Собачка сар нижний тире админ тиҷи муроҷиат мекунем. Ва шумода чӣ мекунад? Сумтона дар личный кабинетон мепартоед ва картаи душанбе сития ёки ягон картаи дига қатъи фарқ надорад. Мепартоед дар админ қатъи гам мезанед, мепартоед балансона пополнит мекунад. Баъд метавонед чӣ бихаред? Персонаж бихаред, баъд сума кор кунед бародарони азиз. Инам хеле видеои мо дар бораи бот сармоя тиҷӣ буд. Бародарони азиз, медроем, кор мекунем. Силкаш дар закреплении комментария ҳастай. Чӣ проблема, чӣ чизе нашид, админ да муроҷиат мекунед, ҳамаша решат метатон. Ман дар ин сайт кор персонаж мехарам, баъд ба шумо нишон метам, сум мегирам ҳамин сайт, нишон метам ки сайт действительно сума мета. И ҳатман бародарони азиз 100% сума мета. Бидроем бародарон кор кунем. Хай бародарони азиз, видеои навбатии моро иҷодат кунед. Дар бораи ягон программаи дига мебирояд, бо наздикӣ иҷодат кунед бародарони азиз, мебирояд. Бидроем кор кунем сайти сармоя тиҷи буд.